салом, ман Шаълои Гулхоҷа барномаи хабарии рӯзи сешанбе 18 октябрро аз студияи радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдими шумо мекунам. Нахуст сархати баъзи хабару гузоришҳои муҳим. сафари ғайримунтазираи ҳайати соҳибкорони Ӯзбекистон ба вилояти Суғд ҳамчун нишонаи беҳбуди эҳтимолии равобит миёни ду кишвари ҳамсоя арзёбӣ мешавад. Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд оташбаси 8-соатаи Русия барои интиқоли кӯмакҳои башарӣ ва берун кашидани мардуми осоишта аз Ҳалаби Сурия кифоят намекунад. танҳо дар 2 моҳи охир бемористони моро 3 маротиба бомбаборон карданд. ин бемористони кӯдакона аст. дар ин ҷо ягон сарбоз нест. ҳама атфоли бемор табобат мешавад. ва устодони донишгоҳҳои Тоҷикистон дар бораи эҳёи таълими таърихи тоҷикони ҷаҳон чӣ назар доранд? ҳамчун курсҳои махсуси омӯзиши таърихи ҷаҳон аз тарафи устодони кафедраи таърихи халқи тоҷик дар маҷмӯъ ба студентони тамоми ихтисосҳои амалкунандаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон омӯзонда мешавад. ва барномаро аз боло рафтани қимати нирӯи барқ ва гармӣ дар Тоҷикистон шурӯъ мекунем. Сар аз 1 ноябри соли равон сокинони Тоҷикистон ба ҷуз аз вилояти худ Мухтори Бадахшон барои ҳар 1 киловатт-соат нирӯи барқ наздики 15 дирам пардохт хоҳанд кард. Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун раиси ҳукумат зери қарори 417 имзо гузошт ки тибқи он арзиши нирӯи барқ дар кишвар тақрибан аз 13 дирами пешина қариб ба 15 дирам баланд мешавад. аммо афзоиши нирӯи барқ ба ширкати истеҳсоли алюминиум талкот дахл нахоҳад дошт. ҳамзамон тибқи ин қарор қимати гармӣ низ боло бурда шуда 1 сомонӣ муқаррар шудааст. вилояти Суғди Тоҷикистон 2 рӯз ба ин сӯ мизбони як ҳайат аз Ӯзбекистон буд. гурӯҳе аз соҳибкорону зиёёни ҳамсоя кишвар ба таври ғайримунтазира ташриф оварданд ва аз баъзе коргоҳҳои истеҳсолии шаҳрҳои вилояти Суғд дидан намуданд. меҳмонҳо дар сатҳи муовинони раиси вилоят пазироӣ шуданд ва барои таҳкими ҳамкориҳои минбаъда умедворӣ карданд. Хиромон Бахозода тафсилот медиҳад. ҳайате аз соҳибкорону раҳбарони ширкатҳои Ӯзбекистон рӯзҳои 16 ва 17 октябр ба вилояти Суғд меҳмон шуданд. сафари ҳайат аз водии Фарғона бо ташаббуси Ӯзбекистон сурат гирифт. ҳукумати вилояти Суғд гуфт ин ҳайати 30 нафарӣ ба шаҳрҳои Хуҷанду Исфара рафта бо корхонаҳои истеҳсолӣ ва маконҳои таърихиву фарҳангӣ шинос шуд. ба ҳайати меҳмонон аз Ӯзбекистон соҳибкорон, раҳбарони ширкатҳо, зиёиён шомил буданд ва ҳадафашон шиносоӣ бо зиндагиву кори ҳамсояҳо аз вилояти Суғд буд. ба гуфтаи мақомот мардум аз меҳмонони ӯзбекистонӣ хуш пазироӣ карданд ва меҳмонон барои самимияту пазироӣ ташаккур гуфтанд. ҳайати меҳмонони Ӯзбекистон дар ҷараёни сафар аз қасри Арбоб, кохи қадимии вилоят, маҷмӯи нави таърихи фарҳанги Истиқлол дидан карда, зери муҷассамаи Камоли Хуҷандӣ гул гузоштанд. ҳамчунин меҳмонон дар маҳфили ширу шакар дар хонамузеи Камоли Хуҷандӣ иштирок карданд ки он ҷо шеъру таронаҳо ба забонҳои тоҷикиву ӯзбакӣ иҷро шуд. сухангӯи ҳукумати Суғд гуфт, сафар як рамзи нек буд ва тарафҳо умедворанд ки сафар ба таҳкими равобит хидмат мекунад. баъди даргузашти Ислом Каримов, раиси ҷумҳурии собиқи Ӯзбекистон, дар аввали ҳамин моҳ аломатҳо аз беҳбуди робитаҳо бо Тоҷикистон бештар ба назар мерасад. ба гуфтаи сухангӯи раиси шаҳри Хуҷанд, аз рӯҳияи меҳмонону мизбонон эҳсос мешуд ки ҳамҷониби Ӯзбекистон ва ҳам Тоҷикистон ташнаи наздиктар шудани робитаҳо ва ҳамкориҳои бештар бо ҳам ҳастанд ва дарҳо баъди солҳои тӯлонии танаффус ба рӯи ҳам боз мешаванд. рӯзи душанбе наздик ба 40 зан дар шаҳри Махачқала, маркази ҷумҳурии ноороми Доғистони Русия ҷамъ шуда тақозо карданд ки мақомот дар пайдо намудани аъзои беному нишоншудаи оилаҳояшон кӯмак расонанд. дар ин гӯшаи Қавқози Шимолӣ одамрабоӣ ба мушкили доғ табдил ёфта боиси чандин эътирози дастаҷамъӣ шудааст. занон, аксаран модарон, шикоят доранд ки мақомот дар бораи ҷустуҷӯи макони буду боши фарзандонашон ҳеҷ иттилоъе намедиҳанд. эътирози рӯзи душанбе 5 соат давом кард. баъд мақомдорони ниҳодҳои амнияти ба назди онҳо баромада гуфтанд ки фарзандонашонро ҷустуҷӯ мекунанд. Доғистон ҳамсояи ҷумҳурии Чеченистон аст ки бо фурӯпошии Иттиҳоди шӯравӣ шоҳиди нооромиҳои сиёсӣ, мазҳабӣ, ҷиноӣ ва қавмӣ шудааст. барномаро аз минтақаи доғи дигар идома медиҳем. Русия эълон кард ки аз соати 18 октябр ҳавопаймоҳои Русия ва Сурия бомбаборони Ҳалабро мутаваққиф мекунанд то мардуми осоишта ва ошӯбгарон аз шаҳри Сурия берун шаванд.
дирӯз русия гуфта буд ки рӯзи панҷшанбе 20 октябр дар давоми 8 соат бомбаборони ҳалабро қатъ мекунад. созмони милали муттаҳид аз ин иқдоми русия хушпазироӣ намуд, вале таъкид кард ки 8 соат барои интиқоли мардум ба ҷои амн ва ёриҳои башарӣ ба афроди ниёзманди дохили шаҳр кифоят намекунад. дар суҳбат бо хабарнигори телевизиони настоящее время шоҳида Ёқуб, табиби маҳаллӣ Маҳмуд Мустафо, ки пизишки як шифохонаи кӯдаконаи Ҳалаб аст, вазъро ин гуна тавзеҳ дод. танҳо дар 2 моҳи охир бемористони моро 3 маротиба бомбаборон карданд. ин бемористони кӯдакона аст. дар ин ҷо ягон сарбоз нест. ҳама атфоли бемор табобат мешавад. ҳама аҳолии осоишта аст. мефаҳмед, ҳоло мардум метарсанд ки ба беморхона биёянд. ҳоло мо дар зери замин фаъолиятамонро идома медиҳем ва кӯшиш мекунем зиндагии ин атфолро ҳифз намоем. шаҳр пурра муҳосира ва маслуд шудааст. ягон имконоти берун овардани захмиён вуҷуд надорад. метавон гуфт ки мардум мунтазири марги худ ҳастанд. ҳоло дар минтақаи маслудшуда барои тақрибан 300 000 аҳолии осоишта танҳо 30 духтур хидмат мерасонад. 20% онҳоро кӯдакони то 5 сола ташкил медиҳад. 3 рӯзи пеш навзоде ки ба ҷарроҳӣ ниёз дошт фавтид, чунки дар ин минтақа ҷарроҳ нест. навзод бояд ҷарроҳӣ мешуд, аммо чун мо ин гуна имконро надоштем, баъд аз 2 рӯзи таваллуд фавтид. доруву давоҳое ки мо дар ихтиёр дорем танҳо барои 2 ва ё 3 моҳи дигар мерасад. аммо баъд аз ин чӣ хоҳад шуд мо намедонем. аз нигоҳи ман ҳамлаҳо аз сӯи нерӯҳои режим ба бемористон огоҳона сурат мегирад, чунки онҳо намехоҳанд ки дар ин минтақа мардуми осоишта бошад. онҳо мехоҳанд ки мардумро тарсонанд. онҳо миёни сокинони осоишта ва дигарон фарқ намегузоранд ва ҳамаро бомбаборон мекунанд. бармегардем ба Тоҷикистон. алайҳи Бузургмер Ёров, ҳуқуқшиноси маҳкумшудаи тоҷик парвандаи нав боз шудааст. ин парвандаро Додситони кулли Тоҷикистон бар асоси моддаи 356 кодекси ҷиноӣ дар пай баҳси Бузургмер Ёров бо айбдоркунандаи давлатӣ Рустам Тақдирзода оғоз кардааст. ин модда таҳдид ё зӯроварӣ вобаста ба амалбарории адолати судӣ, таҳқиқ ё тафтиши пешакӣ ном дошта, ҷарима ва ё маҳрум сохтан аз озодиро ба муҳлати аз 5 то 10 сол пешбинӣ мекунад. Хосият Ёров ва хоҳари Бузургмер Ёров мегӯяд, Бузургмер зимни ироаи сухани охирин дар бораи Ҷамшед Ёров шери Муъмин Қаноатро бо номи бародарам қироат мекунад, ки боиси баҳси вай бо айбдоркунандаи давлатӣ мешавад. боз шудани парвандаи нав дар ҳолест, ки Бузургмер Ёров 6 октябр барои 23 сол равонаи зиндон гардид. ин вакили дифои номдор ба барангехтани кинаву адовати миллӣ ва даъват ба тағйири сохти ҳукумати феълӣ айбдор дониста шуд. бархе аз донишмандони таърихи муосири Тоҷикистон пешниҳод доранд то дар мактабҳои миёна ва донишгоҳҳои кишвар омӯзиши таърихи тоҷикони ҷаҳон аз рӯи асари Мансур Бобохонов аз сар гирифта шавад. онҳо мегӯянд, тадрис аз рӯи ин китоб барои донишҷӯён омӯзанда хоҳад буд, зеро дар он марҳала ба марҳала нишон дода шудааст, ки тоҷикон ба кадом кишварҳои олам муҳоҷират намуданд ва аз ин тариқ чӣ тавр ҳузури онҳо густариш ёфтааст. Зарангези Наврӯшо аз пай таҳқиқи ин мавзӯъ рафт. дар ин дарс донишҷӯёни факултаи муносибатҳои байналмилалии донишгоҳи миллии таърихи тоҷикони ҷаҳонро меомӯзанд. дар ин донишгоҳ ин ягона факулта аст ки фанни тоҷикони ҷаҳон дар шакли як дарси алоҳида таълим дода мешавад. аз барномаи таълимии аксар дигар факултаву донишгоҳҳои кишвар ҳоло ин фан бардошта шудааст. таълими тоҷикони ҷаҳон соли 1996 бо талоши Мансур Бобохонов, яке аз муаррихони маъруфи тоҷик дар донишгоҳи миллӣ ва донишгоҳҳои дигар мавриди омӯзиш қарор гирифт, вале сар аз соли 2007 тадриси онро бас карданд. дар доираи ин фан ба донишҷӯёни тоҷик дар бораи тоҷикони маъруфи дунё ва саҳми онҳо дар муаррифии фарҳанги миллӣ маълумот дода мешуд. дар нақшҳои таълимӣ таъсис шуда фанни алоҳидаи омӯзиши таърихи тоҷикони ҷаҳон ҷой карда нашудааст, лекин дар 6 кредите ки дар нақшҳои таълимӣ дар фанни таърих ҷойгир карда шудааст, дар дохили ҳамин 6 кредит дарсҳои семинарӣ ва ҳамчун курсҳои махсуси омӯзиши таърихи ҷаҳон аз тарафи устодони кафедраи таърихи халқи тоҷик дар маҷмӯъ ба студентони тамоми ихтисосҳои амалкунандаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон омӯзонда мешавад. аммо донишмандоне ки таърихи муосири Тоҷикистонро меомӯзанд пешниҳод доранд таърихи тоҷикони ҷаҳон ҳам дар шакли як дарси алоҳида дар мактабҳои миёна ва олӣ таълим дода шавад. ба гуфтаи таърихшиносон, барои ташаккули ҷаҳонбинии ҷавонон ва мустаҳкам кардани робитаҳо бо тоҷикони бурунмарзӣ ин фан зарур аст. ба хотири
دستجمعانه حل نمودن مسئله احیای اصالت ملی، خودشناسی تاجیکان و برقرار کردن سطح معینی همکاری این فن نقش خاصه دارد. وزارت معارف حالا رسما پیشنهادی در این زمینه نگرفته است، ولی میگوید در صورت قبول پیشنهاد بررسی میکند. یک جوان معلول توجیک رو بیماری از پای روان محروم کرده است، اما این جوان از دیگر همسالانش نه با معلولی بلکه با اراده آهنینش فرق میکند. او با خوشبینیش به زندگی دل دیگران را هم گرم میسازد و برای به پا رسخستن هم تقدیرانش کمک خود را دریغ نمیدارد. همکاران ما در این باره میگویند. ایوب و فیروزه برای تمرین نهایی خود آمادگی می‌بینند. در پیش آنها را چاره‌بینی مهم انتظار است. برای همین خردترین حرکت‌ها را مشق می‌کنند که به خطا راه ندهند. 2 روز بعد ایوب و فیروزه در کنسرت خیریه می‌رقصند. یکی از این رقصنده‌ها معلول است و راه رفتن نمی‌تواند. آدمای معیوب داشته، معیوبیت داشته، کمتر یک رویشون بلند گردانیدن، برای رویشون بلند گردانیدن که ما مثلا ما میتوانیم، ما نه تنها میتوانیم که درس خونیم، مثلا بعد یگان جا با کار کنیم، اما ما میتوانیم که در همه ساحه‌ها، در ساحه ورزش، در ساحه صنعت، در ساحه مثلا تئاتر و دیگر ساحه‌ها خودمون رو سنجیم و هنر خودمون رو نشان دهیم. فیروزه عبدولی 24 سال دارد و همسال ایوب است. او میگوید طول فعالیتش به حیث معلمه رقص نفران زیادی را رقصیدن آموخته، اما باری اول است معیوبان را مشق می‌دهد و همراهشون می‌رقصد. وقتی که نخستین مرتبه با ایوب واخوردیم، درک کردم که نفری فوق‌العاده است. دوام صحبت‌هایمان وقتی فهمید که رقص می‌گذارم و استاد رقصم، پیشنهاد نمود که چنین ایده‌ای در سر دارد. همین خیلی با مشق شروع کردیم. برای انتخاب سرود و حرکت‌ها به این رقص غیرعادی خورشید مصطفی هنرمند تاجیک کمک کرده است. اصلا روزی اول من بسیار عذاب کشیدم. من گفتم چی کار کنیم که دلی بچه‌م شکسته نشد. یعنی ما باید یک کاری کنیم که از عهده‌اش بیاید و یافتیم اون با گفته روسا دیویژنیا ها رو. ایوب آدینیف زندگی مقرری دارد. او در یک سازمان خیریه به حیث اختیاری فعالیت می‌کند و عکسبرداری محفل‌های سازمان است. با گفته ایوب، معلولی ناامیدی و یا آخر زندگی نیست و انسان هر نوع که باشد باید برای پیشرفت تلاش کند. چهار معیوبان هستند که در ناحیه‌های دوردست تاجیکستان که آنها بیچاره از خانه نمیبرایند، آنها به یگان کاری مشغول نمیشوند و تنها در خانه روزی دراغ زیق شده در تای تلویزیون میشینند. یک قدم 2 قدم ماندی مثال میبینند آدمانی هستند که خدا به شکر وزارت جامعه ما پر از آدمان خوب است که دستت را میگیرند. ایوب و فیروزه هم با رقصشون کمک کردند. هر دو در کنسرت خیریه در کنار ستاره‌های استراده هنرنمایی داشتند. رقص آنها با عرابچه معیوبی بیشتر از همه دقت بینندگان را جلب کرد و بسیار خوب استقبال شد. ایوب که از پای روان محروم است، با رقص خود در جراحی پای یک هم تقدیرش سهم گذاشت. مبلغی که از کنسرت به دست آمد برای جراحی پای نورسی معلول استفاده می شود. گزارش آموزنده بود در باره یک جوان معلول توجیک که اراده آهنین دارد. و دیروز در شهر دوشنبه اسم برندگان جایزه لاهوتی اعلان شد. در بخش مطبوعات این جایزه بعد از مرگ به مرحوم شریف میسایزاد تقدیم گردید. در بخش تلویزیون اسمت الله عزیز، در بخش علم شریف مولویف مدیر کافدرای مطبوعاتی دانشگاه اسلامی تاجیکستان و روسیه صاحب جایزه لاهوتی گردیدند. هیئت کمیسیا در بخش مطبوعات این جایزه را به محمد علی مقصدالله، ارشاد سلیمانی و عبدالمجید باباییان سپاریدند. اینجا برنامه خبری را پایان میبریم. اخبار بیشتر را میتوانید در وبسایت ما بخونید و نوارهای جالب را در یوتیوب تماشا کنید. صفحه ما در فیسبوک و ادنا کلاسنیک هم قابل دریافت است. زمینه رادیو آزادی برای تلفن‌های همراهی شما را در جریان اخباری تازه میگذارد. برنامه خبری ما همچنین در سامانه آزیا پلوس نیز گذاشته شده است.